این مرد بعد از 13 سال مبارزه برای عدالت در دادگاه پیروز شد. برای خانه هوای خودم داو کردم. همین روز در سود عالی عدالت برپا شد. судяи суди олӣ ҳақиқатро рӯи об баровард. додгоҳи олии тоҷикистон рӯзи 8 май таъиноти додгоҳи шаҳри душанбе дар мавриди баҳси манзил миёни Умаралӣ Саидов ва Наботои Расуловаро бекор кард. бар асоси ҳалномаи додгоҳи олӣ манзили зист ба Умаралӣ Саидов баргардонида шуд. ман омадам пеши раиси суди олӣ даромадам шикоят кардам ки ҳалномаи нотуғри таъиноти ғайриқонунӣ баровард. Шермаҳамади Шоҳиён раиси коллегияи суди олӣ фармон дод ки гирей дар чорчӯбаи қонун ҳал кунед. баҳсҳои додгоҳӣ ва муроҷиатҳои пайдарпайи Умаралӣ Саидов ба мақомот баъди он оғоз ёфт ки ҳамсари дуввуми бародараш хонаи онҳоро ҳамчун мероси шавҳар аз худ намуд. номаву ҳалномаҳои суд хонаи зисти ӯро пур карда буданд. ин ҳалномаҳои додгоҳӣ гоҳ ба фоидаи ӯ ва гоҳи баръакс буд. баъд аз нашри матлабе дар радиои Озодӣ ҳақ ба ҳақдор расид. 13 сол 37 солам ки занам ман ғалаба мекунам барои ки худои таоло одами басабра нағз мебинад. талошҳои мо барои пайдо кардани ҳамсари дуввуми бародари Умаралӣ Саидов натиҷа надод. аз ин хонаи баҳсӣ ки дар кӯчаи Афзалии пойтахт қарор дорад касе ҳозир нашуд дарро боз кунад. Умаралӣ Саидов хурсанд аст ки баъди 13 сол ба хона бармегардад.